дар табиат ҳеҷ чиз барои худаш зиндагӣ намекунад. офтоб барои худаш наметобад, дарё оби худашро наменӯшад, дарахтон меваҳояшонро намехӯранд. пас биёед мо ҳам барои ҳамдигар зиндагӣ кунем, сабаби саодатӣ ва хушҳолии дигарон бошем, на бадбахтии онҳо. ин табиатро Аллоҳи мутаол барои хидмати мо мусаххар сохтааст. пас бояд шукри ин неъматро ба ҷо биёрем ва шукронаи неъмати Аллоҳ итоати авомир ва дурӣ ҷустан аз навоҳояш аст.